салом умедҷон, дар куҷоӣ? алайкум салом, ҷои кор даём. Тенҷа чӣ гапа? рости гап ҳамин як шинос ма ҳамсараш буромада рафтай. Чӣ гап дай? ака ҳамин тестостеронаш заиф кишидай. Чӣ маслиҳат метӣ ҳамида? ишколе надора, ин масъаларо ҳал мекунем. Аммо ҷои ҳар вақта 2 соат пас мебинем. зиқ наша, олям вақт ҳастай. худи ҳозир ба ширкати зиёратшоб занг зан. доруҳои гиёҳӣ барои тамоми бемориҳо, алалхусус барои ана ҳамин мардонагӣ бисёр муфид аст. охир онҳо дар Москов ҳастанд. таҳвил ба тамоми шаҳрҳои Россия. охир худи ҳозир мо дар тоҷикистон қарор дорем. умедҷон, ин мушкиле нест. аз 1 то 2 рӯз дар тоҷикистон оварда мерасонам. ба шаҳри Душанбе? вақте ки ба Москва сафар мекунӣ, ҳатман рафта ҳиҷома гир дар сатҳи олӣ мутахассисони хуб. баъдан гаймарӣ доштӣ. бале. гаймарита ҳатман табобат кар, ки бисёр мутахассисони хуб доранд. телефона буро, телефона. худи ҳозир рақамчинӣ кун. ширкати зиёратшоб бо ҳиҷома ва доруҳои гиёҳӣ аз ҷумла табобати гаймарӣ дар шаҳри Москва дар хизмати шумо аст. шумо метавонед худи ҳозир фармоиш диҳед тамоми доруҳои гиёҳӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон. барои маълумоти бештар ба рақамҳое ки дар рӯи навор аст муроҷиат намоед. зиёратшоб, табиат табобат аст.